салом алейкум ба ҳамон шахсоне ки моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд. имрӯз ман барои шумо дута сайти тайёр кардам, ки автоматически метавонем пул кор кунем. кадоме подписатсия кардаги неста, ҳатман подписатсия кунед ва сар мекунед. ссилкаи сайтҳо дар таи комментария ва дар описания монда мешавад. вақте ки дар сайт якум даромадем, дар инҷа мебинем авторизатсия, яъне регистратсия. ба ин медароем. агар кадоме вконтакт дошта боша, ҳатман ба вконтакт регистратсия кунед, барое ки бонус мета. дар инҷа через Google мешава ва через вконтакт. через вконтакт регистратсия мекунем. вақте ки регистратсия кардем, медароем ба Play Market. ба Play Market дар омадем, менависем Proxylite заработок. установид мекунем ва медароем. кадоме дар сайт через вконтакт регистратсия кардаги, иҷадан через вконтакт дароя. разрешит мекунем. баъд ба сайт медароем. вақте ки дар сайт дар омадем, сайтон авторизатсия мешава ва тайёр мешава барои пул кор кардан. дар боло пайдо мешавад. агар аз кадоме ки дар боло пайдо нашавад, медароем ба настройкаи телефон. поён мерем, ба приложения медароем ва ҳамун сайти Proxylite мекунем. вақте ки программаш ёфтем ай настройка ва дар як мебинем уведомления, ба ин медароем ва ин галочкаро гирён мекунем. агар ай кадоме ки гирён набошад дар вақти авторизатсия, баъд метавонад инҷа гирён кунад. ин сайт через интернет кор мекунад, просто интернета гирён карди кор мекунад. вақте ки шумо ҳар рӯз дар ин сайт дар омадем, дар инҷа мебинем ежедневный бонус, ба ин медароем. вақте ки дар ин дар омадем, автоматически дар он сайте мепартояд ки аввал регистратсия кардем. баъд поён мерем. хеле ки мебинем дар ман инҷа таймер рафтесай, иҷада сурати падаркай. дубор ба падарка маҷиқи бонустон мета. ай 5000 то 250000 бонус мета, ё ки скидка мета. не ки скидка мода дар кор неста. ва бисёри баъд дар инҷа бонус мета. ва дар поён ҳамаи чизош ҳаст. дар инҷа рейтинг нависаги, ба рейтинг медароем ва мебинем одамое ки дар як рӯз чанд қадарӣ кор кардестанд. дар якум кадоми ҳаст 270 рубл уже кор кардагиай, просто ҳамин программаро запустит кардагиай, тамом. дар як рӯз 270 рубл. хеле ки мебинем дар боло дар баланси ман 1013 кардагиай, яъне ки 10 рубл мешавад. баъд вақте ки нақта мондагиай 0.90 кардагиай, уша ҳисоб накунем. тоқа ҳамун 1013, яъне 10 рубл. дар поён вивод нависагиай, ба вивод медароем. киви кашлока ҳама дора, метавонем дар киви кашлок бигирем. ва нависагиай ки киви кашлокое ки ай Россия нестай, пул дар байни 1-2 рӯз мегузарад. биёед медароем, пулро мегирем. номери киви кашлока мемонем. дар баланси ма 1013 ра мемонем ва дар инҷа нишон мета дар барош ки 10 рубл мешавад. отправид мекунем. нависагиай ки пул дар байни 2-3 минут мегузарад. яъне ки киви кашлокое ки ба номери Россия регистратсия кардагиай, дар байни 2-3 минут мегузарад. кашлокое ки ба номери дига давлатҳо регистратсия кардагиай, аз 1 то 2 рӯза мегузарад. дар ма аллакай уведомление омад, медароем ба киви кашлок. иначе хеле ки мебинен 1 минут нӯшида пул дар баланси ма гузашт ва инҷа комментарияш навистагиай ки ай сайти Proxylite